аттестатсия ва ё санҷиши кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ шурӯъ шудааст. ҷумъа Давлат, раиси Оҷонсии хизмати давлатии Тоҷикистон, дар нишасти хабарии ин ниҳод гуфт, ин аттестатсияи ғайринавбатӣ буда бо дастури раиси ҷумҳур сурат мегирад. аттестатсияи ғайринавбатии кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ба ҳама маълум аст. дар воситаи ахбори оммаи ҳукуматӣ гузоришҳо пешниҳод карда шуданд ки аз баъзе ҳолатҳои суст фаъолияти худи мақомот аттестатсияи ин кормандон гузаронда шавад. шахсони лоиқ, салоҳиятнок, донишманд, қобилиятнок дар вазифаҳо монанд ва мақомоти мазкур аз кадрҳои тасодуфӣ ки дар ҳама ҷо ҳаст озод карда шаванд. дар гузашта шаффофияти баргузории аттестатсия дар мақомот зери шаку шубҳа қарор дошт. Шокирҷон Ҳакимов, ҳуқуқшиноси тоҷик, шеваи баргузории аттестатсияҳо дар ҳама идораҳои давлатиро интиқод карда гуфт, ин як намоиш аст. зеро ки бо ном аттестатсия доир мекунанд ва бо ин баҳона бо мақсади вонамуд кардани кор ва вокуниш ва эътирози раҳбарият чанд нафара дур мекунанд ва ҷои холишидаро дар замини муносибатҳои коррупсионӣ ва хишутаборӣ бо ҳисоби дигар шахсиёни тасодуфӣ пур мекунанд. вале раиси Оҷонсии хизмати давлатӣ гуфт, аттестатсияи нозирони роҳ зери назари чанд ниҳод ҷараён дорад. гурӯҳи аттестатсионӣ бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ карда шудааст ки дар он мутахассисони аз дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бар зидди коррупсия, прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии хизмати давлатӣ аз рӯи вазифа бояд дар ҳама аттестатсияҳо иштирок кунад, иштирок доранд. худи роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва бозрасии давлатии автомобилӣ низ дар аттестатсия иштирок дорад. шурӯи аттестатсияи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар ҳоле сурат мегирад ки таи моҳҳои ахир садама дар роҳҳои Тоҷикистон афзуда аст. дар як садамаи мудҳиш дар шаҳри Душанбе, ки рӯзи 21 июн боис ба марги 4 нафар шуд, корманди 38-солаи бозрасии давлатии автомобилиро муттаҳам донистанд. дар ҳодисаи 2 июл дар ноҳияи Файзобод 11 нафар ба ҳалокат расида, 4 каси дигар маҷрӯҳ шуданд. Рустам Нозимзода, муовини сардори шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии ноҳияи восӣ ба он муттаҳам мешавад, ки рӯзи 21 июл дар шаҳри Кӯлоб сокини 83-соларо пахш кардааст. дар пайи тасодуфҳои мудҳиш дар роҳҳои кишвар, ки чандин нафарро қурбон кард, раҳбари бозрасии давлатии автомобилӣ ва чанд мақомдори ин идора барканор шуданд.